Ин боғи ҷонварон дар деҳаи Белетское дар наздикиҳои шаҳри Покровск ҷойгир аст. Оксана коргари доимии он аст. Мегӯяд, ки ҷанг дар фосилаи 20 километрӣ ҷараён дорад, вале дар кори боғ ҳеҷ тағйире пешбинӣ нашудааст. Ба ҷои дигар кӯчондани 200 бошандаи боғи ҷонварон ҳам кори осоне нест. Бо вуҷуди вазъи ташвишовар, дар чанд моҳи гузашта дар боғ хирсбачаи нав, чанд маймун ва оҳубарраи нав чашм ба дунё кушоданд. Да, ты разговариваешь, да. Гап зан, интервю те, чизе бигӯ. Расскажи. Садои таркишҳоро мешунаванду ба кунҷи қафас панаҳ мебаранд, безобита шуда пинҳон мешаванд. Да, начинают суетиться, прятаться, да. Агар пештар рӯзе садҳо нафар меомад, ҳоло 10 нафар дар рӯз ҳам ояд, хабари хуб аст. Нон додан ба хирс иҷоза ҳаст, ба дигарон не. Лучше, чтобы ходили. Тамошобин бештар бошад, хуб аст. Ҷонварон ҳам муошират мекунанд, бо одамон дар тамос мешаванд. Всё равно время какое-то совсем другое. То ли они сами по себе, то ли они с кем-то. Все равно люди разговаривают, общаются, они все равно их понимают. Будем Одам так бошад, говорить. беҳтар аст. Ну да, с Вақташон людьми хуш лучше. мегузарад. Оксана мегӯяд, ки суҳбату муошират бо ҷонварон барои аз стресси ҷанг ҳифз кардани онҳо муҳим аст.